ассалому алайкум дӯстони азиз, ин шабакаи голос мигранта мебошад ва ман Ҳабибулло Қурбонов бо шумо ҳастам. Дӯстони азиз, як-ду хабарҳо аст ки бояд ба шумо имрӯз бигӯям. ҳатман наворо то охир тамошо кунед, то ин ки аз ин хабарҳо огаҳ бошед. Ва як чизи дигаре, як хабари хуше ки мехоҳам ба шумо бирасонам ин аст ки ҳар нафаре ки аз ширкати Даво аз ин пас дорӯи гиёҳӣ мехарад, ҳатман шумо аз номи голос мигранта гап занед, ба шумо 50 рубл аз сари як дорӯашон скидка мекунанд. Ин як аксия аст, давоми як моҳ фаъолият мекунад то 31 январ. ин дорӯҳо дар бораи мардонагиро бақувват кардан, дар бораи резонидани кирмҳои бадан, барои простатит, хунукзадагӣ, барои буғумдард, миёндард, барои дарди меъдаву барои ҳамаи дардҳо қариб ки дар ин ширкат дорӯҳо ҳастанд. ҳатман ба рақамҳое ки мебинед занг занед, суроғ кунед, шуморо ҳамаи дорӯҳоро ёфта медиҳанд ва дар кадом областу шаҳру дар куҷое набошед ба шумо равон мекунанд, ҳатто ба Тоҷикистон низ. хуб дӯстони азиз, мегузарем ба хабари якум ки инам дар масъалаи таксиҳо аст. қонуни наве ки бояд пешниҳод кардаанд аз тарафи қонунбарорӣ бояд ба имзо бирасад. ин қонун аз чтения якум гузашт, яъне ки аз якум этап гузашт. намедонам ба забони тоҷикӣ чӣ гуна мегӯянд. ин қонун чӣ мегӯяд? нафароне ки агар мехоҳанд такси дар 2019 такси биронанд, бояд онҳо шаҳрвандии Русияро доштагӣ бошанд мувофиқи ин қонун ва бояд иҷозатнома барои фаъолияти таксӣ доштагӣ бошанд. ин иҷозатнома дода мешавад ба нафароне ки таҷрибаи корияшон дар соҳаи таксӣ аз 5 сол боло аст ва ин иҷозатнома то ба муддати 5 сол дода мешавад, яъне ки ба ту медиҳанд 5 сол фаъолият мекунад ва пас аз 5 сол боз мегирӣ ҳамин гуна иҷозатномаро ва бояд ҳама вақт ин иҷозатнома бо ту бошад, дар ки ҳар вақт ҳар нафаре ки мисол муштарии ту мешавад, он кас метавонад аз ту ин чизро бипурсад, яъне ки ҳама метавонанд ки аз ту инро бипурсанд, ҳам нафарони муштариён ва ҳам пулис. аз ҳамин хотир бисёри муҳоҷирони мо таҷрибаи ронандагӣ дар 5 сола надоранд ва шаҳрвандӣ надоранд. агар ин қонун ба тавсиб бирасад, бисёри муҳоҷирони тоҷик ҳуқуқи рондани таксиро дар Русия аз даст медиҳанд ва ин умедвор ҳастам ки қабул намешавад, чунки агар қабул шавад, дар ширкатҳои таксиронӣ ба монанди Яндекс, Сити Мобил ва ҳамчунин Гет фақат бояд шаҳрвандои Русия кор кунанд ва ин гуна нафарҳо кам ҳастанд, ба маоши кам ҳам онҳо намеоянд, кор намекунанд ва тарифҳоро баланд мекунанд ин ширкатҳо. вақте ки тарифҳо баланд шуд, нархи таксӣ баланд мешавад ва мисли солҳои пеш мешавад. қисми зиёди муҳоҷирон ки 70-80% ҳамин таксиронҳоро ташкил мекунанд, онҳо дигар маҷбур мешаванд ки нелегал кор кунанд. нелегал кор кардан мисли ҳамун солҳои пеш ба даст ба фар ишора кардан, ягон гуна муштариёнро гирифта аз ҷои бо ҷои мебаранд ва ин як конкуренсияи вазбин мешавад бар муқобили ширкатҳои таксиронӣ. фикр мекунам ки онҳо дигар дар ин бозор бо нелегалҳо рақобат карда наметавонанд ва ин хулоса як охираш безеб аст. аз ҳамин хотир ман фикр мекунам ки ба як хулосае меоянд ки ҳамин қонунро қабул накунанд. ба ҳар ҳол дӯстони азиз, ман умедвор ҳастам ки ин қонун қабул намешавад, чунки 60-70% муҳоҷирон ҳамин таксиронҳо муҳоҷирон ҳастанд. таксӣ ҳам як кори хубе аст нисбати бисёр аз корҳое ки имрӯз ҳаст муҳоҷирон мекунанд. таксӣ рондан як коре аст ки муҳоҷир ҳар вақт хоҳад мерояд кор мекунад, ҳар вақт хоҳад дам мегирад ва маблағаш ҳам маблағи хуб аст. ман хело зиқ мешавам агар ин кор қабул шавад, ин қонун. ва ба ҳар ҳол ҳамеша бо мо бошед. ман кӯшиш мекунам ки ҳар қонуне ки мебарояд сари вақт ба шумо бирасонам қонунҳоро. ва дӯстони азиз, як сомонаи дигаре аст ки аз бародарони тоҷик аст, мехоҳам инро ба шумо тавсия бидиҳам. ин ҳам сомонае аст ки барои осон намудани кору фаъолияти муҳоҷирон аст, ки ҳар нафаре ягон хизматрасонӣ дорад, метавонад хизматрасонии худро дар ин сомона бепул реклама кунад ва ҳар нафаре ки мехоҳад ягон хизматрасониро биёбад ба монанди ягон
ёфтани ягон стоматология, ёфтани ягон хизматрасонии тиббӣ, хизматрасонии ҳуқуқӣ, таксиҳо, ҳар чизе ки бошад дар ин сомона ҳаст. Шумо метавонед аз он ҷо хизматрасониҳои хубро ёбед ва онҳое ки ягон хизматрасонӣ, ягон услуга доранд, метавонед бепул дар ин сомона реклама кунед. Номи ин сомона аст ҳамватанон.ру ки дар описанияи видео мемонам. ҳатман даромада аз он ҷо ёбед. ва дӯстони азиз, дигар хабаре ки мехоҳам ба шумо бирасонам як хабари ғамгин аст, як фалокат аст ки рӯзи 31 декабр дар Магнитогорск як бинои баландошиёна ки бо сабаби таркиши газ, яъне кафи таркиш ба амал омад, дар он ҷо як қисмати бино фурӯ рафт ва қисми зиёди одамони он биноҳо, баъзеҳояшон фавт диданд, баъзеҳоро бо ҷароҳатҳои вазбин аз зери бино бароварданд ва нисфи дигараш аз ин одамон ҳоло ҳам дар зери бино ҳастанд ва тақдири онҳо маълум нест. Дар ин бино тоҷикон ҳам зиндагӣ мекарданд. шумораи онҳо аз 12 то зиёдтар буд. Як чанд тоашонро бо захмҳои гуногун аз зери бино бароварданд ва як чанд нафари дигарашон ҳоло ҳам тақдирашон маълум нест ки онҳо зинда ҳастанд ё мурда. Аллакай 2 рӯз шуд, ҳоло ҳам кофтуков идома дорад, яъне ки дар он ҷо МЧС ва амин ҳолҳои фавқулода омадагии биноҳоро вай шикастапораҳоро бардошта, одаморо аз зераш гирифта истодаанд. мегӯянд ки дар рӯзҳои аввал аз зери биноҳо ҳар гуна садоҳо мебаромад, оҳиста ин садоҳо ҳам хомӯш шудааст ва бисёриҳо дар ин фикранд ки шояд онҳо мурда бошанд. вале ба ҳар ҳол ягон хабари аниқ агар пайдо шавад дар наворҳои оянда, ҳатман ба шумо мерасонам. ин буд маълумотҳое ки имрӯз мо ба шумо пешниҳод кардем. дӯстони азиз, ҳатман дар шабакаи мо обуна шуданро фаромӯш насозед ва агар навор маъқул шудагӣ бошад, лайк гузоред, ба ёр дӯстон бифиристед, то ин ки онҳо ҳам аз ин маълумотҳо огаҳ бошанд. хайр дӯстони азиз, ба ҳамаи шумо барори кор мехоҳам то наворҳои оянда.